салому алайкум дӯстон. Имрӯз ба шумо як хушхабарро расонидани ҳастам ки ба ман маълумоте расид ки чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон Амирҷон Расулов, панҷкарата чемпиони Тоҷикистон, оид ба муҳорибаҳои ҷангии дастӣ, рохат ба бозиҳои байналмилалӣ, оид ба муҳорибаи ҷангии дастӣ дар Москва, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Арами Осиёи миёна иштирок мекунанд. Он шахс ба он мусобиқаи байналмилалӣ дар Осиё роҳ ёфтанд ва ба он шахс чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ака, маро мебинем, медонам ки мебина ин набори манро. Ака, ман ба шумо аз анамон давраҳое ки аз анамон солҳои 2015-16 аз анамон давраҳое ки шумо ба мусобиқаҳо мебаромадед, такрор ба такрор доказат мекардем ки шумо метавонед анамон рӯзҳоро, анамон чемпион шуданҳоятонро, анамон бурду бохтҳоятон, анамон чемпион шуданҳоятон дар толори варзишӣ дар шаҳри Хуҷанд чӣ хел чемпион шудем, чӣ хел ба пеш рафтем, чӣ хел боқувват будем. Анамон давраҳоро фикр кунед. Анамон машқҳое ки, анамон арақҳои ҷабине ки дар болои мат мерехтен, анамон арақҳоро, анамон шабҳое ки аз машқ меомаден, анамон рӯзҳое ки саҳар медавидед, шаб намегуфтен, рӯз намегуфтен, машқ мекардед, анамон рӯзҳоро ба хотир биёред. Ва ин шанси бузурге, ин дастоварди бузурге ки ба шумо иншоаллоҳ ба наздикӣ комёб мешавад ва худованд ба шумо ин шансро додааст. Ба наздикӣ бой дорем 31 дар Москва. Анамин бойро, анамон чизҳоятонро, анамон гузаштаҳоятонро, анамон чемпион шуданҳоятон, анамон арақҳои ҷабине ки дар болои мат мерехтед, анамон шабу рӯз машқҳои кардаатонро, анамон азобҳое ки худатон медонед ва худованд медонад, анамон азобҳоро фикр кунед ва ҳаракат кунед ки ба пеш равед. Ба ҳама қоил кунед, такрор ба такрор қоил кунед ки ин ғарибӣ, ин мусофирӣ, ин ранҷу азобу машаққате ки ҳозир шумо доред, ин ҳамаш ба анамон орзуое ки мекардед чемпион мешавед. Худтон дар ин ҷо ҳастед, орзуятон дар ин ҷо буд. Ба анамон орзуятон расед ва ба ҳама такрор ба такрор ранги пешина доказат кунед ки мо ҳам метавонем. Ман медонам шумо аз кадом ҳолат ба кадом ҳолат омадагӣ ҳастед, аз кадом машаққатҳо ба ин роҳ омадед, ба шумо осон набуд. Ман медонам шумо чӣ тавр ба ин дараҷа омадед, чӣ тавр ба анамин рӯзҳое ки анамин рохат ба бозиҳои бузург, рохат ба анамон орзуи худатон як фикр кунед. Ман ба шумо боварӣ дорам, ин ҳама қадar гапро ман ба шумо гуфта истодам. Ҳаминро як фикр кунед, ҳамон рӯзи боятон ва бисмиллоҳ гӯед. Иншоаллоҳ ман ба шумо боварӣ дорам ки шумо чемпион мешавед. Ман ба шумо боварӣ дорам чемпион мешавед ва мегӯям ки ту боварӣ карда будӣ, умед карда будӣ, ноумед нагузоштам, мегӯед ва механдед. Ман инро аз шумо интизорам ки шумо метавонед, шумо муваффақ мешавед. Ранги чӣ хеле ки пеш ба ҳама доказат мекардед, боз доказат карда метавонед. Шумо ҳоло ҳам ана ҳамон Амирҷон Расулове ки 5 бор қоил кард ба соперникояш дар Тоҷикистон, касе шуморо бурида натавонист. Шумо ҳоло ҳам анамон Амирҷони чемпион ҳастед. Ман бо шумоям ака. Шумо фикр накунед дар ғарибӣ ҳастед, шумо фикр накунед ки касе надоред. Шумо фикр кунед ки ҳамаи он толори варзишие ки шумо тамрин кардед, анамон шогирдҳое ки тамрин кардем бо шумо ҳастам ва ман бо шумо ҳастам. Асос худованд бо шумо аст. Тоҷикистон ба пеш, қоил кунед, шумо метавонед. Амирҷон Расулов. Ака як чизро ногуфта мондам. Як қисса қӯзчашба гирид, ҷалаба зада абҷақаша буроред. Ва шумо мина интизор.